салом духтарако, соза нағзен саломатиё хубай пеши ман инҷа омадагем. Ҳамиқа куртои фасон овардагиай, куртои хушрӯи бад овардай. Маравад ина каседа дар корай нависенша ҳози ман нишон метам. Бо шумо нависен, сурат мепартоя интихоб кунен, дарав доставкатон мекуна. Аксияҳои зур сар додагиай. Аввалин куртае ки мехоҳам шумода нишон дидем, нигоҳ кунен. Фасонии куртаро диден? 300 сомонай. Чандта расветка омада, я намуд хушрӯй. Ин модели новинка ҳози ягон ҷода нест, фақат ина ҷои ман инҷада мо навор гирифтем. Материалаш беҳтарин материала, ҳеҷ намеша шушта мепӯшен духтаро. Нархаш 300 сомон. Ина расветкаоша бинен, бо чӣ хел расветкаош фасонай. Магазини Манижа бозори Корвон, тарафи пажарка, якм дарвоза. Ряди магазинҳои шишагӣ, чандум магазине? 121 магазин. Марамад биёен бо айпеш хитон бинен. Сиёша худаш пуштагиай. Ина бинен чихе хушрӯй танада. Ина и цвет ҳастай. И цветаш медони зеленкай тёмнякам, хеле бирюзовый тёмнякам, хеле. Ина бад бо ина и цветаш. И цветчам хушрӯй грязно-розовый, ина бежевый, иҷада бо шоколадный ҳаст. Цветои фасон овардай. Нигоҳ кунен охи. Дидена модель чихе хушрӯй. Нархаш 300 сомон. Беҳтарин нарх барои ин намуд модели фасон. Марамад духтаро каседа маъқул мешава, дарав скриншот карда партоенша, дарав зайнид кунен барои бори навай тез тамом мешава. Мана 300 сомон. Духтарако анаи куртои Дубайя Манижа арзон кард. Ино ҳам 550-600 сома куртоям 400 сомон кардагиай. Нигоҳ кунен чихе расветкаҳои фасон дора. Литучка, модели литучка бори Дубай, танада аҷоибота ягон ҷо рафтанда варианти хушрӯй. Айдрон бантик дора, то 60 размер мешава. Мана 400 сомон шидагиай. Ана баъд болопӯш мепурсам, болопӯшои фасони Дубай дора. Нигоҳ кунен ино ҳамаш 300 сомониай. Я намуд хушрӯй ки бо нависенша суратоша мепартоя, ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Ҳамаш 300 сомон Дубай. Ана ина то инамҷара 300 сомониай. Диден? Ана и тараф боша 400 сомон. Ина и тараф кадом меша мегирен 400 сомон. Тоза бори Дубай вишивка доруш аст. Ин хеле сангчадоро ҳастая. Иш дига нархая? Иш чанд сомашай? Ана иш 700 сомашай духтаро. И тарафш 400 сомон. Мана нигоҳ кунен. Ино 400 сомонай. Диден? Бинависенша бо сурат мепартоя, ба ҳазур интихоб кунен, дарав доставкатон куна. Наи болопӯшои новинкаи Дубай духтарако акция шид. 650 сомон шид. 650 сомон буд. Ҳозир чанд сом кади? 500 сомон кардага. Я намуд хушрӯй ина барои ту ягон ҷо рафтан беҳтарин вариант духтарако. Аҷоиб фасонак моли Дубай дар магазини Манижа духтаро. Марамад метавонен дархост кунен, дарав доставкатон куна. Ина цветоша бинен чихе бо цветои хушрӯй. Шумо нависенша сурат мепартоятона, ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Мана ира бинен тамошобино иқа хушрӯан и курто. Нигоҳ кунен Манижа намхе гулчин карда шумода куртои фасон овардай. Тугмош кушода мешава. Куртаро башкай. Аҷоиб фасон 280 сомонай. Ай бояд цвети дига ҳам астай. Ина и рангшам бинен хушрӯй бирюзовиш. 280 сомон варианти ягон ҷо рафтанак. Аҷоиб фасон 280 сомони. Ана иноям пашифои Дубаян духтаро 280 сомони. Ина платёша диден? Фасонакай чанд таранг овардай аи платё 280 сомони. Материалошон королевский бамбукан. Ана баъд Версачира ҳам куртооша овардай Версачира, ҳам халатоша 280 сомону. И пуштиш бо сангча доштай. Диден чихе хушрӯ. 280 сомон курташ надора, халаташ сангча дора пушташ. Мана аз ин бо расветка ҳастай. Ана баъд бо нигоҳ кунен инаи расветкаи дигараш ҳаст. Инаи Версачи пушташ гул надора. Инаи цветаш. Ана баъд Гуччи овардай. Гуччиш 300 сомону. Ина 300 сомон. Хушрӯй аст борои фасони овардагиш ки ина бо як бор биёен хитон айпеш тамошо кунен. Нигоҳ кунен духтаро, ҳамиқа бархтои фасон овардагиай Манижа. То инамиҷара бархтои 1600 соман оригинало. Ина якм сорто 1600 гули нав. Ана и тараф 1500 сомон. Иноям якм сорт, фақат ки гулош чанқа пештарак биромадаги буд. Мана инош 1500 сомон. Ина бинен интихоба як бор бинен духтарако чихе хушрӯй. Ҳама намуди гуло ҳастай, ҳама намуди фасоно ҳастай дар магазини
манижа марамат биёен духтарако бори дигар такрор мекунем. Иёям 1,5 я 1500 сомони на бар хитои оригинали фасон дар кортон боша пеш манижа биёен бозори Корвон тарафи Пажарка якм дарвоза 121 магазин яди магазинои шишагӣ беҳад бар хитои фасон овардай ихшругиша бинен ина инош 1600 ая ияй 1600 букадумай иш чи инаи савзаш 1500 сомонай духтаро анаи розвиша бинен чи фасонча и 1600 манаи бирюзови 1600 иш чи анаиш 1500 сомон. Марҳамат беҳтарин новинкаҳо шуморо дар магазини манижа интизорай духтаро бо нависен сурат мепартоя инчунин аз анаи ва ё омадагиай инаиш 500 сомонай диден хушру болопӯшакҳои фасони Дубай анаи моделиш 500 сомонай анаиш вилюрая иш вилюрай чанд сомай 650 сомон материалш вилюрай духтарако ана инош бархтан тоза мана 800 сомон ина марамат духтаро метавонед бо нависен сурат мепартояндтона ба ҳазур тамошо кунед ба як куртаи фасони дига овардагиай манижа нигоҳ кунед қахшруа и чанд сомай 300 сомонай духтаро я намуд фасонай ина барои ягон ҷо рафтан ино ваян копия люкси Туркия ина ё кожаани ҷош диден духтаро королевский бамбукати омадагия як аҷоиб хушру нархшам беҳтарин 300 сомон бар хитои фасон бисёр дора биёен як бор куртои хушру болоқушои хушру биёен як бор айпеш тамошо кунед магазини манижара маъқултон мешава барои интихобуш хеле зиёдай ана ба духтаро ин хеле шарфҳои оригинали маечниҳои якум сорт овардай 150 сомони сангчадор ина чандта ранг дора манижа надиден метавонед бо нави сенша сураташа мепартоя интихоб кунед даррав доставкатон куна аҷоиб фасонака иҷада бо дига намудошам ҳаста ина ё чанд сомая 150 сомона ҳамаш бори Дубай духтаро марамат бо маълумоти бештара аз хичон пайдо кунед духтарако